сабаби баҳс кардан ва аз нав сар кардани реп дар чӣ буд? Види баҳс карданаш ман интервю партитагӣ будам картеда интернет мисол бе ягон шабака бе ягон радио журналист ман хеле мисол фикр интервю партитам хай ҳама гапам гуфтан натонистам баъзе мушкилиҳорам сабаб буд ане ки бо сабаби добора ба саҳна баргаштани ман рост гап мухлисона мондам асос намондани қадар мухлис буд ки ҳар як рӯз рости гап пеш модарма пеш падарма пеш хона пеш хунам студиёдам зараҳ роҳ метана ҳар рӯз ҳамин савол буд ки чӣ бобаст ки бисёр дар сайтҳо дидам ки мардум норозӣ буд ки бихон бихор нухай ҳаст касое ки ман дар социални сет мехонам ки бисёр гапҳои безеб мегӯям ки тужои спас кардӣ бо чупа сар кардӣ хеле одамоерам ҳаст ки нафрат доранд нисбати ман мисоли гап норозия най баргаштани мане ки ман фақат баҳри мухлисон баргаштам. аз рӯи ақидаҳои халқ шумо гӯё аз батл яъне репсиё дашном додан даст кашид инаш сиёс сабабиш яки ба гузашти вақт инсон дигар мешуд худшам фикршам ақидашам рафторшам қадамшам ҳар як чӣ ҳатто нигоҳаш дигар тараф мешуда ихела ки шхе бугум ман росика ба репое ки дина мехонам то динара репое мехонам ки имрӯз репои динагӣ намизон мекашам ки бисёр гапҳои кӯчагиву қабеҳ дашном буд аммо намехоҳам ки фардо бар болои шарми репои гузаштам шарми репои имрӯзамам хуш шавад баъд бо хай сол гузаштаст худованд агар бихоҳад якчанд рӯз сол пас диде ки фарзандои манам талабаи мактаб шуд ман намехоҳам ки дар мактаб бора репио татагӯш гуфта бонам мисол прикол айпиши ма буғалтан ки айпиши падаршам ки то репи аққоратӣ мехонад чи фақат сурдои ҳаётӣ лирика. дар сомонаи одноклассники ҳангоми кофткоби номи шумо яъне шонемсӣ тақрибан 4000 шахс ва гурӯҳҳо ёфт шуданд. Сомонаи аслии шумо кадом аст? Рости гап ман сомонаи аслӣ надорам бугем дар одноклассника меша ман дорам як сомонае ки дигар номай дигар соли таваллуд дигар рӯз яъне ки даниёи ман хатом мондагия штоб ки нашнасам мара не ки барои фаҳмиши худам шебу ки чӣ мардум қабул кеста чӣ гапа дар сомонаҳо ман дорам сайт ва ба ҳама касое ки дар сомонаҳои одноклассника вайбер дигар ҷоде мешунанд ман ҳамаш хоҳиш мекунам ки номи ман дар одноклассника асо ки бисёр ҷавоно мешунанд шонемсӣ нестай ва гуфтанем ки кадоме ки шонемсиёро мебинен о ман нестам дигар ном қатъи мумкин баъди видео бо дигар касорам хучона шуморо ба дигар ном гамашонам бовар накунед ба кадном хотир ки ман ҳеҷ вақт ягонтаи шуморо ба дигар сайт ҳеҷ вақт наменависам ки ман шонемсиям ман қатъитари мавтари ба ҳамин хотири ягон сомонаи одноклассника ягон сомонаи интернетида бовар накунед ки ман ҳеҷ кадомта ҳеҷ вақт намегӯм ва ман миннатдорам ай касое ки чиқа бугум дар одноклассник сайт ҳои каган ҳамчун мухлис ёки фанат шонемсӣ ёки группа фанат шонемсӣ каган ҳазор раҳмат ба ҳаматон ки и дастгирия ҳисоби мада а касое ки суратҳои мара мемонанд номи хучона номи мара шонемсӣ менависанд неки дигар касиштага хучона шон мегирам ман ҳамаш як бор дига хоҳиш мекунам ки ками кора накунанд дар кор нест мухлиси мара фиреб кардам ба шумо писа намеояд? Не ҳеҷ вақт ба фикр ман писа намеояд. аз номи шумо гап задан дар сомонаи як чия киҷон ки мисол апаҷон кия номи ман чӣ хеле гап мезана ира мумкин номаълума ки паси ниқоб яъне паси сомонае ки расми ма паси расми ма дар баъдаи сурати ма дӯсти ма ё душмани ма шояд мақсад ё ҳаст касе ки мақсадаш барои бардоштани обрӯи ма барои дастгирӣ кардан яъне ки барои беҳтар кардан расондани репои ма о ҳаст касе ки байнои мо мекунад якчанд гапҳое мега ки ма дар назди халқ шумро бошум бале. пас аз конференсияе ки байни репсароён ва адибон барпо гардид чӣ натиҷа дод ки ҳатто шабакаҳои хориҷӣ низ ва аз радиои озодӣ бо шумо мулоқот намуданд? бале конференсия гузаштагӣ буд байни репсароён ва адибон ки кормандони иттифоқи нависандагон натиҷааш натиҷааш ҳозирашта фақат мо да ваъда додагиям фақат ваъдаҳое додагиям ки натиҷааш дӯстҳои наздик мумкин маълум шаванд ки ба ваъда местанд вафо мекунанд не ман ака айрӯи гуфте ки репа қабул кардам яъне ки иҷоза додан репсароҳоро яъне ки дастгирӣ мекунанд ба саҳнаҳои профессионалӣ ба шабакаҳои телевизионӣ яъне ки
ҳозираш намонад гуфтанд ки ҳамкорӣ кунем, мақсад қати шоиро ҳамкорӣ, яъне ки ба мо дасти кӯмак дароз кардан, мо беҳад миннатдорем. мувофиқи шунидаи мо нахуст албоматонро шумо мебароред ва бо шумо яъне ки ҳамкорӣ мекунад, яъне шумо бо киҳо ҳамкорӣ мекунед? албоми нахустини ман ки ман мехостам рост гап дар соли 2014 ё охирош ё ки аввали 15 мехостам пешкаш кунам, ки ба якчанд мушкилие ки ман гуфтам дучор шудем ки мо натонистем албомро пешкаши халқ гардонем. Ами сабаб нахустин албоми ман дар соли 2016 мебурад, яъне ки ман ҳаракат мекунам ки то охири моҳи феврала албома пешкаши мухлисо кунам. Лаҷа навигарӣ зиёд. мутаассифона як мусиқии мо ай хориҷа бигем беруни кишвар минуси, яъне ки аранҷировка оҳанг мусиқии дигар шахсе, а боқи монда ҳама мусиқиён мода ай хидмона ҷамода дастгирӣ кестай оҳангсоз Аҳлиддин Ҳакимов ва студия Душанбе Records дастгирӣ да Sound Production хай дастгирӣ доранд, ки бори аввал мо ҳамкорӣ қатъи суруд мебурем. яъне шумо якҷоя ҳамкорӣ мекунед? бале, бори аввал мо ҳамкорӣ якдигарро яъне оҳангсозу дигар студио қатъи ҳамкорӣ карда суруд пешкаши халқ мекунем албом. Ну ҳаракат кестам, мехоҳам бояд як чизе шавад ки нав бошад, рай навигарӣ. дар охир чӣ гуфтанӣ доред баҳри мухлисон, баҳри шунавандагони дар охирам як бори дигар ман ҳама асос ба ки дахл дорад, ки ба ҳама касое ки дар сомонаҳои одноклассика дигар сайтҳо мешунам, ман ҳама шумо як бори дигар илтимос мекунам ки ҳаст касое ки дар зери ҳар як сурати ма, репи ма ё ки видеои ма суханои қабеҳ мегӯянд, дашном мекунанд. ай ҳамаи мухлисон хоҳиш мекунам ки чиқа бигӯм, даиҷа шумо ҷанг накунед, шумо дашном бигзор, мара дашном кестам, бигзор дашном кардан бигӯянд, шумо ай пушти ма хитона олудаи гуноҳ накунед. Ай ҳама илтимос, чӣ гапе ки мара мегӯянд, тасаввур кунед ки ҳамун гап нест, гӯё ки нашнидем, гӯё ки нахондем, гӯё ки надидем. Просто ман намехоҳам ки ай пушти ма як каси дигар ҳам олудаи гуноҳ шавад, як каси дигар ҳам сухани қабеҳ бигӯяд, ба худ гуноҳ бихарад. ва як чизи дигарро расондан мехоҳам ба як нафар ки Фанат Шаҳбоз Шонамси Шарипов. Сага ки ман ёдам хоҳиш мекунам, ман бениҳоят шодам ки барои ман яъне ки дигароро бояд илтимос кеса ба хотири обрӯи ман некам бародар каси ман хоҳиш мекунам ки ҳеҷ вақт яъне ки дар кор нест илтимос кардан дар сайт ки инҷа нависа ки братҳо илтимос шонда голостен голос шиден класс монем ки шон ақиб бондай, яъне ки дар галасаваниҳое ки мешавад ман хоҳиш мекунам ки дар кор нест ки илтимос ба реп скачат кунем, илтимоси дар класс монем, просто касе ки иши мақсади дора бимона, мода дар кор нест ки ба илтимос ё ки ба зора ба худ як номи зиёд бардорем, ки баро ки дар назари халқ зур метова, мегӯян ки ӯ як касам ки айре бехабара, мегӯяд хай Шонамси зур буда ки овози бисёр не ки худат ай дарун медони ки ту зур нест, яъне ки ту ҳеҷ кае ки ба зора туда овоз ҷан доранд. Ай ҳама дигар бори дигар илтимос ҳам чиз нашавад. Саломат бошед.